дӯстони азиз, документҳои шумо буд шудааст. Пас мехоҳед ки граница гузаред. Пас мо дӯстони азиз ба шумо компанияи беҳтарин ва компанияи боварниро ба шумо тавсия медиҳем ки ширкати Акаи Парвиз мебошад. Ҳар рӯза рейс дорад аз Москва ва Московская област, одамҳояшро гирифта ба граница ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, тӯли 10 сол шуд якамон таҷрибаи кор дорад. Ҳар рӯза яъне ки рейс дорад. мошинаашон комфорт мебошад. марҳамат, касоне ки границараво бошед, муроҷиат кунед бардорон азиз. аз номи сомонаи мо ҳатман муроҷиат кунед. хуб, ширкати Акаи Парвиз дар хизмати мо ва шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен, хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат, метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони хушхабар, касоне ки бо равон кардан мехоҳед, марҳамат, ба ширкати бародармон яъне ки Акаи Парвиз муроҷиат кунед. дӯстони азиз, бароҳатона аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунанд, ба тамоми ҷои Тоҷикистон равон мекунанд ва махсусан ба вилояти Хатлон ва вилояти Суғд, яъне ки ба ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон мекунанд. шаҳри Хуҷанд, шаҳри Панҷакен, Душанбе, Кӯллоб, Бохта, Калхозобод, Ҷиликӯл, шаҳри Гар, яъне ки ҳама ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон мекунанд. марҳамат, муроҷиат кунед. ширкати Акаи Парвиз дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар видеои имрӯза квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки пеши диагностика гуфтаги бародаро. якхонага квартира дар 4 этаж мебошад ва масоҳати квартира, дӯстони азиз, 45 метри квадратӣ мебошад. нархи квартира ва бародаро 400,000 сомонӣ мегӯяд. дастсрочни фурӯшӣ. марҳамат, касоне ки агар квартира хар бошед аз шаҳри Душанбе, нашоди обу светиш мушкилӣ надорад. 400,000 сомонӣ, иншоалло ки боз аз номи сомонаи мо гап занед. муомила ҳам дорад бародаро. дӯстони азиз, гуфтагие ки яъне ки қолину, курпачаву ҳамихеле чизош меистад. ин пардаву холодильники, шифонер, ҳамихеле мебел, яъне ки меистад. гуфтаги бародаро, фақат медиро зиндагӣ мекунӣ. 400,000 сомонӣ муомила ҳам дорад. марҳамат, номерҳои ватсап ва номерҳои дасти шумо дагед. дӯстони азиз, гуфтагие ки яъне ки кухнинам хона кардагем бародаро. марҳамат, номерҳои ватсап шумо дагед. занг бизанед, аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, яъне ки тарафҳои Ғозималӣ гуфтагиай. хоб бародаро, 5 дар хонаҳай, 20 сотиқ заминай, оби свети 24 соата ҳастай. ягон камбуди ва расход надорад бародаро, фақат медирои зиндагӣ мекунӣ. хоб дӯстони азиз, гуфтагие ки се тарафи хона ҳуяй ва дарвоза часпондагӣ ҳастай. хона дар ҷои беҳтарин. марҳамат, касоне ки агар хонахар бошед аз ноҳияи Хӯросон, нархша бародаро 430,000 сомон мегӯяд. хона беҳтарин хонаай, яъне ки ремонтҳои хуб, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, обу свет ҳам дорад. гуфтагиай оғил дорад, ошхона дорад бародаро. марҳамат, касоне ки агар хонахар бошед дар ҷои беҳтарин, 5 дар хона ва яъне ки сотиқшам дӯстони азиз бениҳоят калонай заминаш, 20 сотиқ заминай дар ноҳияи Хӯросон, тарафҳои Ғозималик мебошад. дӯстони азиз, хеле дестен дар навор ки хонаҳо ремонтҳои хуб кардагиянд. 430,000 сомонӣ, аз номи сомонаи мо гап занед. муомилаи хуб ҳам дорад. марҳамат, дӯстони азиз, номерҳои ватсап ва номерҳои дасти шумо дагед. занг бизанед, аз номи сомонаи мо Насим Деле салом расонед. дӯстони азиз, ҳатман лайкҳоро медиҳед ва дар канал подписатсия мекунед. касоне ки агар ҳамихеле хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, дар ватсаи мо роӣ кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон.
дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри бохтар хунахар бошед, марҳамат ҳамин навора бо диққат тамошо кунед. яъне ки як хонаи арзон дастрошни фурӯшиай дар шаҳри бохтар, ҷамоати Истиқлол. дӯстони азиз, обу светам гуфтага ки мушкилӣ надорад. 3 дар хонаҳа ва 2 сотиқ замина. нархи хонаро бардоро 105,000 сомонӣ мега. боз муомила ҳам дорад. дӯстони азиз, ина марҳамат, касоне ки агар дӯстон хонахар бошед аз шаҳри бохтар 105,000 сомонӣ, иншоалло ки аз номи сомонаи мо гап занед, муомилаи хубам дорад. ва номерҳои ватсаби соҳибхона мондаги марҳамат, касоне ки агар харидор аниқ бошад, дар номерҳои 915 96 0204 хади метавонед замини бодро ва маълумоти муфассалтарашро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, хонаи фурӯши арзон ҳастед қарор дорад дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин ва ҷамоати Дашти Ҷум, деҳаи Ҳоҷидара гуфтаги бодро. 6 сотиқ заминаи 3 дар хонаҳай ва нархи хонара 70,000 сомонӣ мега. марҳамат, касоне ки агар дӯстони азиз аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин тарафҳои Дашти Ҷум, яъне ки хонахар бошед, дӯстони азиз, хона барои зиндаги кардан гуфтагие ки мешавад. 70,000 сомонӣ, боз камтаракам савдо дорад. номерҳои ватсап ва номерҳои дастаи соҳибхона монагай. марҳамат, ширбоча занг медиҳед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, панҷумин хонаи фурӯшимон қарор дорад дар шаҳри бохтар, ҷамоати Қизилқалъа. 3 дар хонаҳай ва 16 сотиқ заминаи обу свети пастини ҳаста гуфтага. ба пеш хона об мегузарад. нашоди документош ҳамаш сатҳвина ва дар наздикии хона мактабу магазин ҳастад. дӯстони азиз, нархи хонара 240,000 сомонӣ мега. марҳамат, касоне ки аз шаҳри бохтар хонахар бошед ва гирди атрофи хона маҳкам дарахтҳои мевадиҳандам дорад, нархша 240,000 сомон мега. рақамҳо барои тамос 915 34 32 70 хати метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшии ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва духонага квартира дар 4 этаж мебошад. дӯстони азиз, масоҳати квартира 66 квадрат мебошад. дӯстони азиз, маълумот, касоне ки агар навстройка гуфтагӣ бидин, коробка ва ба таъби дилтон ҳамаи квартира худтон ремонт мекунед. шербачаҳо, нархи квартира 255,000 сомон мега. иншоалло ки боз камтаракам савдо дорад. номерҳои ватсаби соҳибхона мондаги 907 08 41 71 метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, яъне ки ҷамоати Шарора гуфтагиай. 3 дар хонаҳай ва 3 сотиқ замина. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ва обу светам гуфтагие ки дорад. дӯстони азиз, ремонти хона беҳтарин кардагия. нархша 165 мега. боз камтаракам савдо дорад. неки шербашо дастрошни фурӯшиай. марҳамат, касоне ки агар успетиш кард, яъне ки 4 тарафша маҳкам кардагия. 3 сотиқ замина, 3 дар хонаҳай. кухняам дорад. ина даруни хонаро бинед, тамошо кунед ки яъне ки чӣ хел бардоро, яъне ки ремонти хуб кардагиай. нархаш 165, боз муомила дорад. марҳамат, рақамҳо барои тамос, номерҳои ватсаби соҳибхона 206 44 45 00 қадим метавонед дӯстони азиз дар тамос бароед.
дӯстони азиз, 8 июли моҳ хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафи ваданасоз пушти части суғро гуфтагай, яъне ки роҳи Кулписта. Свед об бардор гуфтагай ки 24 соата ҳастай, ҳамаи документош 100%, се дар хонаҳай, яъне ки 7 сотиқ заминай гуфтагай. Бардоро кӯхуни, ошхона, анҷомхона ҳам дорад гуфтагай. Хона ба тамоми шароитош ҳастай. Фақат медорой зиндагӣ метарой, мекунӣ камтар баландӣ нимаҳай. Мошин то дари хонара мерава, беҳад ҷойи хубай гуфтагай дӯстони азиз. Ва гуфтагай ки вариантҳои алишам мебинем ба ягон хона хадӣ ё ин ки мошин хадӣ. Нархи хонара 290 000 сомон мега. Марҳамат, касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошад, хонаи заминӣ 290 000 сомонӣ. Рақамҳои WhatsApp шумонагай дӯстони азиз, ба номерҳои WhatsAppшон хадӣ метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, 9 июли моҳ хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ва деҳаи Дарё Обод. дар хонаҳои бардор ва масоҳати заминаш 4 сотиқ замина, нархша 176 000 сомонӣ мега дӯстони азиз. яъне ки бардоро хона ремонти нав кардагай, навстройка мебошад. ремонтҳои хуб 4 тарафи хона. ина дӯстони азиз, хонаи арзон дар канали Арзон TGK ва дар канали Насим TGK дӯстони азиз баромадесай. хоб бардоро марҳамат, касоне ки хонаи арзон кофтеса бошад, аз канали Насим TGK бо мегӯянд ки Насим TGK ту фақат хонаҳои қимат мемонӣ. 176 та боз камтаракам савдо мешавад. дар номерҳои 39 қадам метавонед дӯстони азиз дар тамос бароед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Восеъ ва маҳаллаи Амирзой гуфтагай бардор. хулоса ҳамон тарафҳо обу свет ҳам дорад, калидори дароз дорад бардор. 3 дар хонаҳай ва 3 сотиқ заминай. нархи хонара 260 000 сомонӣ мега. касоне ки бардорони азиз аз ноҳияи Восеъ хонахар бошед, марҳамат кунед, занг бизанед ва аз номи сомонаи мо ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, якамон яъне ки 260 та гуфтагай. ҳамин акра занг бизанед, агар ки мисол маъқул ки нашида бошам нархаш, занг бизан, нархи хита гап зад, иншоалло ки бора ки маъқул бишавад, мераи худат хонара бо нархи арзон харидорӣ мекунӣ. дӯстони азиз, агар аз киҷое ки яъне ки хона ки наёфтаен, ҳатман шербача подписатсия кунед, апаҷону акаҷоно ҳатман подписатсия кунед, лайкҳоро фаромӯш накунед. иншоалло ки аз киҷое ки дар котон бошад, дар комментар нависа интизор шавед, подписатсия кунед. иншоалло ки ҳаракат мекунем, хонаҳои мехосаи дилтона реклама кунем. хоб дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Кӯлоб хонахар бошад, хонаи фурӯшӣ ҳаст дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Раҳимзода мебошад. 3 дар хона ва 4 сотиқ заминай. нархи хонара бородоро 220 000 сомон мега. яъне ки бомора ҳамин қадар маълумот равон кардаганд. касоне ки агар мехоҳед маълумот параша фаҳмидан, ҳамин хона ки маъқул донишида бошад, дӯстони азиз, занг бизанед. ина марҳамат, номерҳош 985 75 28 26 қадам метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, 12 июли моҳ хонаи фурӯшӣ ҳаст қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, яъне ки деҳаи Уртавоз. дар хона бо семинблок бардоштагиай, яъне ки бардор коробка мебошад. 2 сотиқ замин, нархаш 60 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 907 84 60 60 қадам метавонед дар тамос бароед. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо навори мо ба охир расид. касоне ки агар лайк мондаги набошад, ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, ба ҳамирӯза навори мо имрӯза иншоалло ба анҷом мерасад. ҳатман подписатсия кунед дар комментария. агар ки яъне ки ҳамин навора то охир тамошо карда бошед, ҳатман 500 плюс монда ки ма бо фаромӯш тобем шумо наворҳои мо то охир тамошо кардаги ҳастед ё ин ки не. хоб дӯстон, худо нигаҳбон.